Эй номи ту беҳтарин сароғоз, бе номи ту нома кай кунам боз. Эй ёди ту муниси равонам, ҷуз номи ту нест бар забонам. Аз қисмати бандагиву шоҳӣ давлат ту диҳӣ ба ҳар ки хоҳӣ. Ҳам қиссаи нонамуда донӣ, ҳам номаи нонавишта хонӣ. Ин қиссаи ошиқонаро, ин базми ҷамшедиро, дӯстони азиз, ба номи Худованди бахшояндаву бениҳоят меҳрубон ҳусни оғоз мебахшем ва қадамҳои ранҷанамудаи шуморо бар ин даргоҳ, бар ин кошонаи пурмеҳру муҳаббат аз номи падару модари арҷуманди мо, аз номи қиблагоҳи шавачаи нозанин Амирҷон, аз номи модари мушфиқу меҳрубон холаи Зуҳро ва шахсан аз номи шоҳдомоди нозанини имшаба Умедҷон хайрамақдам, нури дида, тоҷи сар мегӯем ва мегӯем: дӯст кӯбад гардари мо марҳабо, дил танг нест, нест моро чини абрӯ, дар бағал ҳам санг нест. Гар бирезад бар сари мо дӯст борони сахо, ғайри сарсабзӣ дигар дар боғи дил оҳанг нест. Офтоби дӯстиро гар ҳарорат комил аст, меваи шохи дарахти умри мо беранг нест. Воқеан ҳам, дӯстони азиз, имрӯз фақат ва фақат ба хотири хушбахтии анамин ду навҷавон бар ин даргоҳ қадам ранҷа намудаем. Омадаем, ки хушбахтии шавачаи нозанин Умедҷон ва гуларӯси маҳҷабинаш Ҳавас Моҳбонуро бубинему армони дил бишканем.